Ягон ҳуҷҷати дигар надоред? Не, ҳам справкаро тоқа дорум. Ин кам аст. Э худои ҷон, охи ту чӣ хеле адвокатӣ? Ҳаме кати корро ҳал кун. Ин дорухат аст, справка нест. Бо ин намешавад. Беҳуда кӯшиш макун. Э битеҷа справкама. Ҳами як корро ҳал карда наметавонӣ, гӯ ки ҳал карда наметавонам. Бо шишта иҷода баҳонаҷӯӣ карда. Бизан бира я адвокати дига меёбум. Сара вайрон кардӣ. Пули чоя худат буро бите, артист. Э хусурбача? Тенҷай да иҷа тоқа шиштай? Ҳа язна, телефон ман устода додам, ҳамонро нигоҳ дорам ки созаш кина бигирамаш. Хуб кардӣ, хуб кардӣ. Уф. Ба хайрай? Бовар мекунӣ ё не, чӣ хеле ҳамин рӯз рӯзи ман набуд. Чӣ хел? Кора партофтум, бас кардам, э. Чуба? Чӣ хел чуба? Паъто пора пурсидам. Ман муқобилшон буромадам. Гуфтум истеъфо метавам. Мудирай почом қапид, зорам кард, гуфт нарав, ман гуфтум мерам. Э язна, э. Ин мардам ҳозирам пора мегиранд? Э, пора чия? Ё як чизоеро мегиранд ки надида ӯзи даҳанут мекана. На да ӯ дунё баракат меёбанд, на даи дунё. Иҷаш майла, ӯ тарафаш безеба. Язна, дар бораи вай дунё гуфтӣ? Бовар мекунӣ, ман динаша як одами ӯ дунёро дидам. Тоба, тоба, чӣ гуфтеса? Бешӯхӣ, ман як аҷина инопланетяна дидам. Инопланетяна? Афту чӣ хеле буд? Инам хеле субсияи паҳан буда, не ки гирдиёрош рӯшанӣ мекард. А бача, мара мура дидам. Я худоё. Ба худо? Бешӯхӣ ман хиёл кардам вай ягон светомузыка инопланетян. Ҳой аз инопланетян буд. Хайрият ки як аз мара бовар кард. Ова, ова. Язна, ваё барои чӣ омаданд? Ай мо чӣ мехоҳанд? 10 сол пеш як кас буромад чучукулобиш гуфтанд ку, ҳамо ҳамватаншона. Ина омадан, ҳаморо мегиранд, мебаранд, дигар ягон кор намекунанд. Ту чӣ метарсӣ? Натарс. Ман ҳамҷа бошам, ай ягон кас натарс. Биё бирем ки мошинам дар қадира як саат мара нигоҳ дора. Пури бад нигоҳ кард. Ман язна. Остак бихер. Пули чоя наметӣ? Э не. Э чой табар ки нашид. Иқауқаш аҳамият натех сирбача. Рафтем. Рафтем. О, ансамбли оҳул чӣ кор мекунед, ҳунармандони деҳаи Гулдара? Ибраи Гапзани ахмақа бин. Коратон мушкил аст. Дар мобайни ҷанг силҳо кофта истодаед. Э беақл, масхара накун. Масхара накун, ҷони амак. Ниёзӣ, холаи Султон азоби сахт надод, иншалло? Напурс, ба зур халос шудем. Аслан ту моро тонистӣ, Ниёзӣ. Ростӣ, Сидиқ, имрӯз бахтам омад кард. Ҳа, соз. Инро дор. Ин чист? Вай, вай, охир чизе ки ба ту дода будам ку, аз пойтахт дархост кардам, лозим мешавад, дар мошинат бо. Салому алейкум. Салом. Тарсидами? Барои чӣ? Амаки Ҳусни, бо худат чӣ кардӣ? Сабзак шудӣ. Чӣ? Одамҳоро таб кунанд, сурх мешавад. Шумо сабз шудаед, Шрек бар ин шудаед, эй. Нахандед. Бас кунед. Падар, як бор ба оина нигаред. Гиред. Аҳа. Батайҷа. Абу. Тамом, тамом. Масхараро бас кунед. Э Ҳусни, сабзак лаби ҷон, ёвраки сабзак лаби ҷон. Хӯрданда харсаворе мегӯянд. Амак Ҳусни, ман як шӯхӣ кунам. Рости гап, амак Юсуф мегӯ дар пешнуд ностуф карда боша. Як чиз зур гуфтум. Амаки Ҳусни, ман ҳам як чиз гӯям. Дирӯз туро Камол шарманда кард, барои ҳамин сабз шуда бошӣ. Э бача, қаб куне, бароям Шрек як шеър бихонам мувофиқи талаби амаки Ҳусни. Ало ёри зарафшони, ҷавони ҷавони бира. Масхара кар нагир, масхара кар нагир. Оқибати ханда гиря аст, мегам. Мара гӯш кун, Усмон. Қати ту як гапи муҳим дорум, бихе қассобхонат бирем. Хуб, тамом, ман меравам. Ту бира, ман миём. Инҷа биё, пештар биё. Ҳа. Қати Қамри ягон гап задӣ, Ҷамолҷон? Ҳа, бо ӯ гап задам, падар. Дуоша гирифтӣ ё не? Ҳа, гирифтам. Як линча дуо гирифтам. Як линча? Бисёри бад. Гап зан, чӣ хел? Чӣ хеле ки гуфтед, ҳамон хел туро дӯст медорам, гуфтам. Хайр. Нав гуфтанӣ будам, ки ман туро мисли ҷӯра дӯст медорам, як мучӣ карда аз хурсандӣ рафт. Ҳеҷ гап не, як мачак залал надорад. Як бечораро хурсанд кунӣ, савоби бузург мегирӣ. Ҳеҷ қандо табза, шербачаи ман. Хайр, ман равам ки корҳоям ҷудо мулдия. Хайр, шумо биша ғайбат кардан гирен. Ки аст? Гул. Алло? Алло, Ҷамол. Вай, ту кор дорӣ? Чӣ шуд, тинҷист? Шояд каме сайру гашт мекунем. Якбора гап мезанем. Ҳа, мешавад, хуб, тамом. Ман дарҳол меоям. Тамом, то боздид. Чӣ мегӯяд? Бекор бошӣ сайру гашт кунем, гуфт. Тамом, рафт сайру гашт кун. Ҳа, ҳатто ӯро ба ҷойҳои таърихӣ бубар. Мардуми шаҳр ин хел ҷойҳоро дӯст медоранд. Ҳа, дуруст гуфтӣ. Ӯро чоршаман бурда баъд Карон мебарорам. Ҳа, ба он ҷо бубар. Ман инро ба ту кафолат медиҳам. Қалъаи Карон бисёр романтикӣ аст. Ҳатто он ҷо мавҷи телефон нест. Касе ба шумо халал намерасонад. Ҳа, пас ман рафтам. Маро гӯш кун. Ин дафъа ҳатман изҳори муҳаббат кун. Фаҳмидӣ? Лампаи ҳавоиро ҳам доданд. Худатро нишон деҳ. Майлаш. Иншоалло, Ниёзӣ, ин дафъа иншоалло. То боздид, ансамбли Тапак. То боздид, Ҷамол. Сидиқ, ягон ҷо гум нашав. Ба ту кор дорам. Куҷо гум мешавам? Рӯзи дароз дар ҳамин ҷоям. Ҷамол ба куҷо рафт? Ӯ қалъаи Карон рафт. Карон. Апа, бест? Э, апа. Чӣ шуд? Апа, гӯш кун. Ай духтур пурсидима. Хайр, чӣ гуфт? Ман намешиносум, Гула. Дар ҳами деҳаи шумо қатъи шинос шудум, гуфт. Не ки дурӯғ мегаву. Аз куҷо фаҳмидӣ? Вақте ки номи Гула гирифтум, мӯҳои ҷинглаш сих сих рост шуде, рангу рӯш париде. Аниқ чизеро пинҳон мекунад вай. Дар байншон чӣ гапе ҳастай? Ту боварӣ дорӣ? Ба худо боварӣ дорум. Чӣ кор мекунем, апа? Ҳоло ист, ба ягон кас нагуфта инро пурсупурс кунем, маълум мешавад. Хай, ман мерам. Бирам иқа Ҷамола фикр кунам. Ҳа, рафта фикр кун. Рафт. Девона. Модарҷон, мондаҳои кор. Раҳмат, ҷонам. Ба шумо як чиз мегӯям. Гап зан ку, дар таги дандона чист? Аз омадагие чизе гуфтанӣ. Нурӣ, ба ман нигар. Ё ки ба домод алоқае дорад? Не, оча, ба ман алоқа дорад. Ба хайр аст? Хушдоманам таъна кард, ки чаро кӯдак надоред. Дуруст мегӯяд. Якто кӯдак кунед. Модар, кӯшиш мекунем, намешавад. Ҳам ҳамаи шумо дар хона ҳастед. Бисёр шарм мекунам. Худоё, Нурӣ, чӣ хел шарм? Дари ҳуҷраатон маҳкам аст ку. Агар шумо даратонро пӯшед ҳам, мо мефаҳмем, ки ба чӣ кор машғулед. Уф, модарҷон, низо кашидам. Нурӣ, чаро шарм медорӣ? Гап надорам ба ту. Хез, он халтаҳоро аз он ҷо ҷамъ кун. Эй, модарҷон, низо кашидам, э? Гул, хуб ки занг задӣ. Бароят имрӯз як сюрприз омода кардам. Чӣ будааст? Аммо сюрприз аст охир. Сюрпризро намегӯянд. Дуруст, нақл накун. Ба ту чӣ шуд? Султонбегим ягон гап гуфт? Не, то ҳол бибиямро надидам. Барнагаштааст? Не. Чаро парешонӣ? Э, Ҷамол, ин роҳи соҳили ошиқон нест. Мо ба куҷо меравем? Бале, нест. Аммо ман туро ба ҷои аз ин зеботар мебарам. Хавотир нашав. Ба ман гузар. Майлаш, ронанда ту ҳастӣ. Гул, як чӣ пурсам? Оё ба ёдат ҳаст? Якум бор ба деҳа омадӣ, аз холаи Султон мегурехтӣ, ман туро наҷот додам. Поят ҳам лат хӯрда буд. Бале. Он вақт ҳам чунин гуфта будӣ. Ронанда ту ҳастӣ. Майли бача, Сидиқ, биё рафтем. Рафтем. Рафиқон, шумо ба куҷо меравед? Ба ту чӣ? Як кор дорем, меравем, э? Ҳикмат, ту чойхонаро нигоҳ кун. Маро фаҳмидӣ? Тамом, тамом, бале, сар маваллум накунед. Акай Ниёзӣ, акай Сидиқ, ба куҷо меравед? Ба ту чӣ? Бояд ба ту ҳисобот диҳем мо, а? Не, ҳисобот намехоҳам. Ёрдам мехоҳам. Чӣ шуд? Ба ҷои хуб шавад, боз бадтар шуд. Аз телефонам ҳар хел паёмак фиристодед. Худо ҷонатро нагирад, то ҳол бо он духтар гап назадӣ? Не, ака, Аниса на телефонамро мебардорад, на занг мезанад, на ба кӯча мебарояд. Ҳама корро вайрон кардем. Чӣ кор кунам намедонам. Ман аз куҷо медонистам, ки ин духтар ин қадар якрав аст? Ака, ба ман маслиҳат деҳ. Ман ба ту чӣ маслиҳат диҳам? Гул фирист, мактуб фирист, ягон чиз ба ӯ бифирист. Ака, дар деҳа гул аз куҷо меёбам ман? Чӣ хел гул аз куҷо меёбӣ? Ҳамаи деҳа гул аз девона, дастагул гирифта, дар дарунаш нома навишта, равон мекунӣ охир, баъд мебинӣ. Хайр, мо кор дорем. Биё, тамом. То боздид, раҳмат. Э, Усмон, камтарак инсоф кун. Нахоҳ як гови калон ҳамиқа нақд дорад. Акаи Ҳуснӣ, ҳам говҳоят пиранд, ҳам кор пинҳонӣ аст. Агар фаҳманд, кор нағз намешавад. Э, як чи дига болош мон, ҳеҷ кас намефаҳма, байни худмон мемонад. Тамом, дуруст мегӯӣ, лекин $100 зиёд намешавад. Дар давоми 4 рӯз пулашро ман ба ту медиҳам. Агар хоҳӣ медиҳам, агар нахоҳӣ намедиҳам. Чӣ хеле ки бихоҳӣ. Эй, майлаш, ҳамон нархи гуфтагӣ дар розӣ мешавам. Баъди намози шом пинҳонӣ ба оғилхона биё. Тамом, ҳатман меоям. Хайр, ман бирам. Майлаш, бирав, то боздид. Ягон зарра ғам нахӯр, ҳамааш нағз мешавад. Ман боварӣ дорам. Хайр. Акаи гулҳоро ай куҷо ёфтен? Напурс, Ҳилол, кӯмаки ту лозим. Ба хайр, ака? Аниса аз ман ранҷидааст. Охирон умедам ин аст, ки ту ин гулҳоро бурда аз номи ман ба ӯ диҳӣ. Ана инро дар дарунаш гузор, бояд бихонад. Инҷо мегузорам. Э, майли, вуне ки ма дадамда чӣ мегӯм? Намедонам. Падарам бояд ягон чиз фикр мекунам. Хай, майли. Гӯш кун, дер накун, ки падарамро медонӣ. Ҳа, медонам. Ҳа, рав, рав, хоҳаракам. Иншоаллоҳ. Ай, инҷо бисёр ҷои зебо будааст. Ҳамин хел аст. Рафтем. Уф. Устод Алимаҳмад, хуб ҳастед? Хубам, Ҷамол. Аҳа, бинед, меҳмон дорам. Қалъаро тамошо кунем. Майлаш, тамошо кунем. Гул, аз ин ҷо пиёда меравем. Тамом, рафтем. Рафтем. Ҷамол, сози Ассалом. Шукр, монда набошед. Ба он тараф. Дада? Ҳилол, ту дар инҷо чӣ дар дугӣ дорӣ? Ино чиянд? Гулам. Чӣ? Ҳами гулай? Ҳамин чизи дастат гулай? Е, хайрият гуфтӣ, ки ҳами гулай. Бовар мекунӣ, дар ҳаётам ман гула надида будам. Ку бите бинам. Вай чия? Кани ба ман де. Чияи? Дар даруни гула бо мактубай, а? Ту бароям оқиёнуси пурасрор ҳастӣ. Ту ҷигарӣ, лекин дар байни тамоми духтарҳо дигарӣ. Медонӣ чӣ? Аспи саман манаму ту бошӣ харӣ. Бовар кун, азизам, диламро мебарӣ. Духтарам, ин шоир кия? Ба худо, акаи Ҷалол навистастш, дада. Гапзанира ки навиштае? Ба худо, акаи Ҷалол. Гапза, кӣ навишта ина? Ба худо, акаи Ҷалол навишт. Эсия, пча мармурия. Инҷа биё, инҷа биё, мегӯ. Инҷа биё, ту ба ҳеҷ куҷо намегирезӣ. Инҷа биё, инҷа биё, тути. Э, оча, дада, ма бугӯ, ки мекушам озӣ. Доруро, доруша. Падар, исто, исто, падар. Лаънатӣ, эсия, пча мармурие. Айнами духтарта касе як гул туҳфа кадай. Дар бобаниша мактубай бо. Акаи Ҷалол ёра дод? Акаи Ҷалоли надод. Ҳамира акаи Ҷалоло додай. Ку як бор биги бихонам ина? Хусру бихонаш. Ака? Э, худо бигира твори духтара. Э, шарманда Э, мо ака, гап кардӣ. зан. Тамом, падар, ман ба ӯ додам. Чӣ хел ту ба ӯ додӣ? Мактубам ту навиштӣ? Ӯро ҳам ман навиштам. Сабаб? Вай. Гап зан. Акам ба Қумрӣ, ман туро дӯст медорам, гуфт ку. Хай. Ман ҳам гуфтам, модом ки ин хел аст, барои муносибаташон хуб шудан аз номи акам ба Қумрӣ нома навиштаму бо Ҳилол фиристодам. Ҳам хеле да? Хай, дастагултон сари фарзанд рафт. Ягон дастагули дига бихаред. Ба Қумрӣ як дастагули хушрӯра равон кунену Ҷамол рӯи кат бигенша. Тамом, падар, ман худам ҷамъ карда мебарам. Гула ту мебарӣ, ӯ намебара. Тамом, худам мебарам. Ма. Ин яке аз қалъаҳои қадимтарини дунё мебошад. Чӣ қадар табаддулотҳои таърихиро аз сар гузарондааст. Дар асл қалъаи Карон зеботарин қалъаи дунё буд ва ҳоло аз ин қалъа ҳамин қадар чизҳо боқӣ мондаасту халос. Археологҳо аз болои ин қалъа то ҳол кор карда истодаанд. Умед аст, ки рӯзе аз рӯзҳо ин қалъа ҳашамати худро ба пуррагӣ пайдо мекунад. Гул, ту маро гӯш надорӣ ба фикрам? Бале, гӯш надорам, чунки дар сарам як чизи дигар тоб мехӯрад. Яъне як чизро аз ту пурсиданӣ ҳастам. Пас бипурс. Чаро намепурсӣ? Апаам туро бо Қумрия дидааст. Ба ӯ изҳори муҳаббат кардаӣ. Ин дуруст аст? Чаро механдӣ, Ҷамол? Механдам. Ту ба ин бовар кардӣ. Агар Қумрияро дӯст медоштам, ӯро дар никоҳ рад мекардам. Яъне тамом, пас чаро ин хел гуфтӣ? Гуфтам, чунки Қумрияро дӯст медорам, аммо мисли як ҷура. Ҳа. Дар асл инро ба ӯ гуфтанӣ будам, аммо маро гӯш накарда аз наздам гурехта рафт. Фаҳмидӣ? Ҳа. Ҳа? Хайр, баъд чӣ шуд? Кани нақл кун. Бо ин қалъа чӣ шуд? Нав ақлат ба сарат омада? Бале. Қалъаи Карон дар ноҳияи Дарвоз дар баландии кӯҳ ҷой гирифтааст. Макони шоҳнишин буд. Боду ҳавои тоза дорад. Салом алейкум. Устод Али Маҳмад дар ягон ҷо нест. Кане биё, кор шурӯъ шуд. Биё, Сидиқ, биё. Кане бигир инҳоро. Бензинро пурра бикаш. Чаро ман мекардам? Ту ба ман тамоми корҳои бадро медиҳӣ. Худат бикаш. Магар ин хел мешавад? Баъд ҳама масхара мекунад, ки раис бӯи бензин мекард. Ин корро барои дӯстат мекунӣ. Зуд бош, Сидиқи ман. Шоҳи роҳзанҳо ширинари мо, бензинро бикаш. Ман ба он ҷо рафта амаки Али Маҳмадро ба гап мегирам. Зуд бош. Ай, бисёр зебоянд. Ба онҳо нигар. Уф, бисёр аҷибанд. Ҳа, чаро аҷиб? Эй Ҷамол, фикр кун, ин сангҳо чӣ қадар сол дар ин ҷоянд. Ба болояшон киҳое ки нагузаштаанд. Акнун мо мегузарем. Бале. Масалан, ба фикрат шоҳдухтар дар ин ҷо нишастааст? Нишастааст, аниқ нишастааст. Ҳатто шоҳписар ҳам дар ин ҷо нишастааст. Бисёр ҳайратовар. Бале. सूरज हुआ मत्थम, चांद जलने लगा आसमान Чаро боз омадӣ? Дастагул овардам. Чаро овардӣ? Чаро намеовардам бояд? Барои кӣ овардӣ ин гулҳоро? Барои кӣ овардам, худат медонӣ. Чӣ гап, аиҷа? Ман гул овардам, амаки Юсуф. Чӣ гул? Акаи Ҷамол ба апаи Хумрӣ фиристод. Акаи Ҷамолат барои қабри гул фиристодай? Барбитеши и гулоро дар сари қабрш бизона, фаҳмидӣ? Ту чӣ кор кардӣ, падари? Гула Ҷамол барои ман фиристодай. Ай, барои ман мактуб навиштае. Мерам дар хона мехонумаш. Эй, бира гум шаямҷа. Ҳозир ҳамаи қаҳрома ай патаки бинид мебарорам, маттаҳами лаънатӣ. Ором шав, Юсуфҷон, ором шав. Падарҷон, бас кунед, биё рафта дар кат нишинем. Юсуфҷон, бас. Рафтем, падарҷон, рафтем. Ё покизаи худ рафтан, муттаҳам. Юсуфҷон, ист, ист, хел накун. Хиртон накунам. Бас кунед, падарҷон, роҳ гардед. Бас кун, роҳ гард. Ором шавед, падар. Нури духтарам, ай қишлоқ омадиву хушомадид нагуфтам, мебахшӣ. Хуш бошед мегуфтам, аммо он қадар хуш нестам, падар. Дастатонро бусам. Уф, чӣ кор кунам? И холаи Султон маро мекушад. Чӣ гап шуд? Чӣ мешид дига? Ҳамаи заминҳоро тақсим кардистааст. То ба гӯй, ба кӣ медиҳад? Ба духтур. И духтур боша, лаънатӣ, мегӯяд, ки 300 гектар замину мутӣ. Абу, Чӣ кор мекарда 300 гектар? Намедонам, деҳқонӣ кардани, чӣ бало. Холаи Султон дар ҳақиқат девона шудааст. Дорура тесу теки намрам. Хӯред, падар. Ку нақл ки, духтарам, домод чӣ хел будаи, созай? Ҳа, ба худо, яъне агар Қумрӣ ба он ҷо келин шуда равад, рӯрӯи дасташ мебардоранд. Оҳо, духтарам, хабари хуш овардӣ, духтарҷон. Давление пасттар шид, бо як бор дига Гиред. Бен торик шуда истодааст, меравем? Ҳа, не, намеравем. Инҷо хуб аст. Медонам, ки хуб асту дар хона хавотир мешаванд. Ҳа, хавотир намешаванд, беғам бош. Ҳам бароят сюрприз дорам, фаромӯш кардӣ? А, дуруст, ин тавр бошад, сюрпризро нишон деҳ. Не, намешавад, бояд каме торик шавад. Майлаш. Ба ғуруби офтоб нигар. Як ҷои офтобро гусел мекунем. Бе ин ҳам кам монд. Пеш даро. Акай Ҳуснӣ, ман корро мебарорам, ту гови мекуштагаятро интихоб кун. Хайр, кани бинем, чӣ ба гова маҳз доранд? Ё ҳис карданд, ки ягон чизо мекушем? Ай, ай, пистонашон варам кардагиай ку. О, ҳамаш пури ширай ку. Аишам шир дора. Ё тавба, ба фикрам шири говомон бо омада. Не, Усмон, саросима нашав, якдам бест. Ба фикрам, ки говора намекушем, ҷура. Чаро, чӣ гап шуд? Э, бача, ҳозир гуфтам ку, пистонои ҳамаш пури ширай, охи ширшон омада. Ба худо, говом сосидан. Находа. Пас меравам, майлаш, дӯстам, ба чойхонаи маҳалла меравам. Дар ин нисфи шаб чойхона? Чӣ кор кунам? Хай, хай, бира, тезтар гӯшав. Ё худои, тавба, шукри худованде. Э, гово қариб буд, ки зиндагима баробод медодин, охи. Ба Ҷамол занг занам, як хабарҳои хуша барасонам, ша хурсанд мешавам. Гово, камтарак сабр кунем. Бардор телефонта. Ҷавоб надодеста, бо ҳамо ахмақша сар кард. Бирами хабари хуша ба ҳама бирасонам. Аҳа, ҳозир ман меом, ҳозир ман меом. Ҳазорон бор шукри худо. Говакам шир биде, накун ҳайронам. Говакам шир биде, накун ҳайронам. Хуш, ҷаноби раис, ҷаноби Ниёзиҷон, лекин хуб, аз ҷазои холаи Султон бисёр хуб гурехтида. Ҳа, рост. Ай пеши холаи Султон дума хода кардӣ, а? Ниёзӣ, шери говакамро як клип кун, бовар кун, машҳур мешавӣ. Наханде, бе ин ҳам мушкилӣ дорам, айб аст. Худоё, холаи Султон занг мезанад. Эй, безор кардӣ. Лабай, холаи Султон. Алло, Ниёзӣ, ба ман гӯй, ки ту дар куҷоӣ? Ҳеҷ, ҳамин хел бо рафиқон нишастем. Чӣ шуд? Чӣ хел чӣ гап шуд? Чаро ту ҳар шаб дар кӯчаҳо беҳудагардӣ мекунӣ? Гӯш кун, магар шахсе ки пагоҳ домод мешавад, дар кӯчаҳо мегардад? Зуд ба хонаамон биё, туро интизор ҳастам. Ай худоя, тавба, хомӯш карде. Шумо чӣ хел забони нохуб доштаед, а? Акнун холаи Султон даъват дорад. Э, Ниёзӣ, ҳофизои туи дар гардани ма, худам мегзаронамаш. Ниёзӣ, барандаи туит ман худам мешавам. Ман ҳам ваъда медиҳам, карнаи сурна аз номи ман бепул. Ниёзӣ, мошинҳои туятро ман ба гардан мегирам. Ду Галенваген, як С-класс. Масхарагиро бас кунед, худатон нишаста якдигарро масхара кунед. Ниёзӣ, туйро сар кун охир. Мегӯянд, дар кори хайр бояд аҷала кунӣ, ин хел сустӣ накун. Сидиқ, ман ба ту як чиз мегуфтам, аммо намегӯям, баъд мегӯям. Э, Ниёзӣ, розӣ шав охир, ҳозир кампирҳоро ба занӣ гирифтан модда шудагист. Эҳтиёт кун, ки холаи Султони ҳамун корот накунад. Ҳа, Бениамин омад. Хуш омадӣ, азизам. Муташаккирам, занак. Раҳмат, Бениёҷон. Хусуру хушномонтон созай? Ҳа, хубанд, ба ту салом гуфтанд. Ва алейкум бар салом, худо накушашон. Ба ту чӣ шуд? Ҳечи нашида, ҳамин рӯз ҳамин қадар мешидим, ки шоматон ба хайру шодӣ бод. Эй, домод, Камол дар куҷост? Бояз на меоям гуфта буд. Камол қатъи ҷурӯш табакахӯрӣ рафтан пеши Файзи Нуҳум. Хуб. Пеш дуру, асалак. Уф, ин чия? А, ман справкаву доруда ай сар бимона. Раҳмат, Язнаҷон. Падар, шоматон ба хайр бод. Шом ба хайр, домод бошӣ. Чаро ин қадар беҳолӣ? Вай, ҷои кор ма партофтум. Абу. Ба хайрай, домод, чӣ ба кора бас кардӣ? Хусур, номусам набардошт. Мара пора доданӣ шудан, ман қабулшон накардам. Абача нахо. Ба худо, гуфтанд, ки ду ҳуҷҷата имзо кун, 2000 доллар метиҳем. То ман негуфтам, чӣ дар кунем ада ҳаромӣ? Пораро мегирифтӣ охир? И чӣ гапай, Нурӣ? Девонаи ту, яке ҳамо коркунои коррупсия бошанд. Порара чӣ хеле мегиранд, Язна? Аз барои худо, ҳеҷ аз ҳамин саволҳои бемаъният намондӣ. Акнун чӣ кор мекунем? Чӣ хел чӣ кор мекунем? Очам ҳамо майдачӯдае, ки як қишлоқ равон кардаги, ҳамуро мехӯрем, мегардем. Э, домод, ту бароҳат бош, мо барои чием? Муташаккирам, падар. 1,5 ҳазорро медоданд, ҳамо 1000 суми дигааш дар раҳ сарф мешид. Ҳар моҳ бо 200 суми дига ӯро ташкиле мекардам. Э, мара моқа беҳунар нестам, ҳеҷ нашид, бо таксӣ мезанам. Охи, таксирам нашуд, ку мерам дар заминои хусурум ҷуфт мекунам, трактирай мекунам. Э, ман орзуҳои зиёд доштам. А, духтар, пир шудию ай ҳамин орзуҳот намондида. Насабума вайрон накзанад. Ба ту баъд мефаҳмонам. Хӯрока равите, ба ҳаматон иштиҳоятон бихӯре, ки хунук мешавад. Бача, мурдем, ай гушнагира ку биёрен. Э, бача, ай пода омади, иқа тез мехӯрӣ? Беҳад нафси ту бадайда, саросема нашав. Як қошуқ, як қошуқ биги, дар пеши ранги одам бихӯр. Айран ҳам тайёр шуд, омадам. Аҳай, бибиҷон, зебо шудӣ. Бешӯхӣ? Аммо ками рангҳои баҳорӣ мекардӣ, сурхча масалан. Ман ба ту мекунам. Майлаш, бисёр хуб шудааст. Гул дар куҷо бошад? Сайру гашт дорад, каме ғамгин шудааст. Мон сайру гашт кунад. Ман ба ӯ бисёр қаҳр дорам. Ӯ бо Ҳуснӣ маро фиреб карданд, ба ман дурӯғ гуфтанд. Ҳа, ҳа, баъзан ҳамин хел мешавад. Духтара, Зардинаам, ба ту чӣ шуд? Табам хира аст, биби. Шоми ҳамаатон ба хайру шодӣ бод. Шом ба хайр, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Хуш бошед. Шумо шинед, ман ба шумо лалича меорам. Ташаккур. Холаи Султон ба хейр аст? Ба рӯят ин қадар сурхию сафеда кашидаӣ? Зебо нашудаам? Зебо шудаӣ, мисли маймун. Барои ту кардам. Акнун он ҷо бишин, бо ту бояд гап занам. Ана мешинам. Кани гап зан, чӣ мехостӣ? Муташаккирам, Ниҳол. Намеарзад. Бисёр мавзӯи ҷиддиро ба ту мегӯям. Гӯш кун. Ё ҳозир бо ман никоҳ мекунӣ, ё ман аз туй даст мекашам. Чӣ? Ту маро фиреб мекунӣ. Чаро вақтро мекашӣ? Ман дигар ба ту бовар намекунам. Ё Худоё, чӣ гуфтанамро ман намедонам. Агар дуоямро гирифтан хоҳӣ, ҳозир бо ман никоҳ кун. Холаи Султон, вай ман ҳис мекунам тайёр нестам. Хуб мешавад, агар ин корро ба баҳори дигар монем. Чӣ хел тайёр нестӣ? Чӣ гуфтан мехоҳӣ? Чӣ гуфтан мехоҳам, яъне ҳоло пули қалингро ҷамъ кардан дар кор, холаи Султон. Ман ягон чизро намедонам. Бисёр дароз накун, маро фиреб ҳам накун. Магар ман зане ҳастам, ки маро фиреб диҳӣ? Кани бигӯ, газан. Маро гӯш кун. Бо ман оиладор мешавӣ, бишав. Нашавӣ, нашав. Булҳавас. Худо ҷонатро нагирад. О, ман чӣ кор кунам? Шояд шумо ба ман ёрдам мекунед, а? Ман танҳо андозаро гуфта кӯмак карда метавонам, ҷаноби Ниёзӣ. Андоза гуфтед, Ниҳолҷон? Андозаи чӣ? Либоси арӯси бибиямро. 90 60 90. Ҳамин аст ёрдаматон. Мо ҳамроҳ намешавем. Пеш аз инро сар кардан фикр мекардед бояд. Ман сар накардам, ӯ сар кардааст. Вақти хотирааш рафт, ӯро ба беморхона бурдам. Вақти баргаштан маро мардакҷон гуфт. Рӯзҳои аввал шикоят надоштам. Бемор аст, мегузарад, фикр мекардам, аммо рӯз то рӯз бад шуда истодааст. Чӣ кор кунад? Марди зеборо ёфтааст. Бешӯхӣ мегӯӣ? Ҷаноби Ниёзиҷон, ин қадар хавотир нашавед. Албатта ягон чораашро меёбем. Ҳамин хел фикр доред? Бале, бале. Иштиҳоятонро вайрон накунед. Марҳамат, хӯред. Иштиҳо ҳам надорам, аммо чолоб гиред, болаззат аст. Марҳамат. Чолобро дӯст медорам. Судаҷон? Гиред, апа. Тамом, омадӣ? Чашмонамро кушоям? Омадамо, аммо из чашмонатро накуша. Зуд бош. Ҳозир. Тамом, бикуша. Лампаи ҳавоӣ. Ту ку инро дӯст медорӣ, барои ҳамин гирифтам. Дар ҳақиқат сюрприз шуд. Хурсанд шудӣ? Бале. Ана, дар медиҳем. Ай, машалло, шоматон бахайр. О, амаки Ҳусни, хитами ҷо меомада. Биё, биё, марҳамат. Амаки Ҳусни, чӣ истодаӣ? Биё. Ҳозир меом. Иҷа биё. Биё иҷа. Ҳозир. Ҳамин патинкома бирорум. Ҳарчи я размер тангай. Ҷамол нестай? Ҳоло наомадааст. Дар куҷой? Карон ба шаҳр рафтааст. Ҳамин хел? Ба шаҳр. Об хунука ё гарм? Бо хунук набоша? Вай, иқа хунукай? Тамом, гузаре, чӣ не? Ба фикрам ҳамаи шуморо хунукӣ задагие. Я хабари хуш дорум, бугум, нагум? Чӣ хел хабари хуш будааст? Э, бачаҳо, шири говом ҳамин хел омадагия, я намуд ки даҳантон меканад. Амо ана дидӣ, мусиқӣ зинда хундем, фоида кард. Фоида кард. Ака Мансур, бинавоз. Ҳамин рақсидани мехоҳам ки каса мехонем, амаки Ҳусни. Ҷура ҷура мегазан гирам, ҳайронам ки нагирам. Ай духтарой Душанбе ёки қишлоқ, шина пурса порс кардан, маслиҳати соз кардан, очаву бача гарду. Шуда истодааст. Гул, орзуе ки он дафъа карда будӣ амалӣ шуд? Аа, нашудааст, аммо мешавад. Интизорам. Аз ту чӣ? Ҳа, не, аз ман ҳам нашудааст, аммо рӯзе мешавад. Яъне ҳис мекунам. Сар медиҳем? Сар медиҳем. Сар медиҳам. Тамом, сар деҳ. Тамом, сар медиҳем. Сар деҳ. Сар медиҳем. Се, ду, як. Як. Шари кам парида рафт. Акнун мо ҳам меравем? Не, каме дигар истем. Чаро? Каме дигар гап мезанем. Дар роҳ гап мезанем. Охир бибиям хавотир мешавад. Телефон ҳам мавҷ надорад, занг зада наметавонам. Тамом, майлаш, меравем. Ҷура мега зангирам, ҳайронам кира гирам. Камол, он ҷо чӣ кор мекунӣ? Боз аҷинаро дидаӣ? Ҳамин худаш аҷина ҳеҷ фарқ надорад. Шумо масхара кардан мегиред. Яздам амамо инопланетяна дидай. Чӣ хел дидай? Чиро дидай? Нафаҳмидам, чиро дидай? Оли бес ама ки ҳусни ай пеш меом нақлтон мекунам. И бачаҳо бовар накарданд. Худа 100% бовар мекунӣ. Биё бачам, биё бачам. Чиро дида бошӣ? Одами кайҳонӣ инопланетяна дидам гуфта дод мезаде. Инопланетян? Ассалому алайкум. Апа, бубин, касе лампаи ҳавоӣ сар додааст. Онҳо сар доданд. Чӣ шуд? Чаро парешон шудӣ? Ҳеҷ, ҳамин хел. Виҷдони иштонем, гирди рӯш аллоҳ вори рӯшанӣ мета. Э, ҷураҳо, ҳамин хел ҳам мешавад меа? Камол, ба фикрам ба ту бовар мекунам, э? Э, ҳама ин сафсатае. Ким чира дида, ҳамин хел хиёл карда. Ҳа, и Камола намедуни, я дурӯғгӯае, сафсата мега. Э, ҳикматчо, ту дар бораи гапи Камол чӣ фикр дорӣ? Мансур, одами кайҳонӣ вуҷуд дорад. Ягон рӯз мея мехӯратонам. Э, ҳикмати худо, вая дар куҷону мо дар куҷо. Агар боша, дар қишлоқи мо чӣ кор мекунад? Чӣ гум карда? Ина, ина кишти кайҳонишон фуромад. Аниқ мо ягон бало мекунем. Бовар кунед, аниқ омадам. Абу, ин чи аст? Ранги самолёти гирдае. Равшании самолёт мурда гирон мешавад. Ин доим гирон аст, э? Ҷураҳо, ӯ равшании сабз надорад. Бовар мекунед, дар як кино дида будам, киштии кайҳониам хеле гирда кард. Ман шуморо гуфта будам, ки чандташ омадагие. Ина киштишонам фуромадак, бигирезед. Бача, ором шавед. Ба куҷо? Рафтем, гурезед. Ёр тоба! Ёр тоба! Гурезед! Чӣ шуд? Чун бензин Надорад. Бензинаш тамом шуд. Чӣ хела? Аз ростӣ. Бензин нарехта будӣ, Ҷамол? Гул, албатта рехта будам. Ҷамол? Ҳа. Касе бензинро холӣ кардааст. Бензинро дуздидаанд? Худат бин. Ё худоё, кӣ ва чаро ин корро кардааст? Ин корро дигар кӣ карда метавонист? Чаро ин хел нигоҳ дорӣ? Боз фикр накунӣ, ки ман кардаам. Ман намедонам. Чӣ хел? Чаро ман бензинро холӣ кунам, кӯр? Ҳей, тамом, бовар кардам. Рафтем. Аз ягон кас ёрдам пурсем, Ҷамол? Ёрдам пурсем мегӯӣ, аммо дар ин соат ягон кас нест. Дар гирду атроф хирсу гург бисёр аст. Ман туро танҳо гузошта наметавонам. Маро бубахш. Ин шаб дар ин ҷо мемонем, яъне? Маҷбурем то омадани устод Алимаҳмад. Ин тавр бошад, чӣ кор кунем? Ба ситораҳо нигоҳ мекунем. Ситораҳоро нигоҳ кунем? Бале. Чӣ кор кунем? Тамом. Ин хел бошад, роҳ мегардем. Девонагӣ нака, кӯдак. Э, дафшон кунени чия чихчих карда мешинем? Кӯдако бирен хоб кунен, басай. Қумрия, Аниса, таркан хезем бирен, вақти хобтон шид, кӯдако. Хезед аз ҷоятон. Шаб ба хайр. Шаботон хуш. Ту ҳам, Бенямин, хез. Барои чӣ, Нурӣ? Чӣ ба бихезам? Падар гуфти кӯдако рафта хоб кунед. Домод, кӯдакай ба умри шарча намонда, бишинен чақчақ кунем. Домод, гӯш кун. Ӯ масъалаи хостгорӣ чӣ шид? Бачаи холат аниқ қумрира мегирад. Хусур, шумо як сухан кунем, пага авлодша мегира, хостгорӣ меояд. Дарав даъват намекунем, падар, як ду рӯз интизор мешавем, яъне. Барои чӣ, духтарам? Ай интизорӣ чӣ фоидае? Аммо бин, Ҷамол бо Қумрӣ хуб рафтор дорад. Ҳам бубин, барояш гул фиристодааст. Абача. Ӯ бекор мондан барои ҳамун думби қумриро гирифтан. Ман ӯро намешиносам. Мо бисёр якдигарро мешиносем, ҳам деҳа ҳастем. Камтаре дигар интизор шавем, Юсуфҷон. Майлаш, интизор мешавем. Охи домод холабачаи май. Бо ма ба ӯра гуфтум, тезтар биёен, қумрира фотиҳа кунем. Ҳоле бугум, ки тез наем, ба шармандагӣ мешавад. Дар байн ман дуромадам ку. Хомӯш шав, чӣ айб мешавад? Нурӣ, дар пеши хусурум дод назан, ки ҳо. Э, рафтем ба боло, баъд ҳоли туро мебинем. Рафтем. Нурӣ, мо суҳбат дорем. Э, тамом, падар, баъд гап мезанед. Ман аз роҳи дур омадам, бисёр хаста шудам. Худатон медонед, ки то деҳаи Беняминшон чӣ қадар роҳ аст. Хез акнун. Э, хов надорум, Нурӣ. Хез. Ё худоё. Кани, хез зуд. Э, ба зур ховравид мебаранд. Э, хай, майла, э хусур. Дуруст мегӯяд, дар роҳ хаста шудааст. Инҳоро ҷамъ кунам, мо ҳам хоб меравем. Ҳа, Юсуфҷон? Кани, даро. Э, Нурӣ, ту да ҷин дуромада имрӯз, чӣ девона шида? Бо ту шӯхӣ карда истодам. Айба намедонӣ, аз занаки калон шӯхӣ мекунӣ. Дар пеш падартам айб шуд, мара ба зур хезонди овардӣ. Дилашро боз меёбам, ту хавотир нашав. Нурӣ, ранги чисон гап назан, мақсадта ошкоро бугӯ, ранги одам гап зан. Чӣ гуфтанӣ? Ё худоё, мошини кабриолет астайку, болош кушода, айнам хеле кушода гап зан. Каме пас ман кабриолет мешавам. Нурӣ, ай худо бутарс, ҳар хел фикри бад ай сарат бурор. Кӯдак мехоҳам. Нурӣ, тура аниқ ҷин дуромада. Э, духтар, ту худат нагуфтӣ, дар хона одам бисёр, айб мешава, овозмо мебуроя. Тарсамро аллакай гум кардам. Дар деҳа ҳама хешонат як як маро пурсиданд, ки чаро шумо фарзанд надоред, чаро фарзанд намекунед. Гуфтанд, ин маро сахт ранҷонд. Фарзанд мехоҳам. Кани Биниёша. Ин мардум дигар кор надорад, ки дар бораи кӯдаки мо гап мезанад. Ба худо ҳайрон мешавам ҳамин занак мардумда. Бенами кӯдак надорад. Hadi gel lan. Vallahi mı kız? Akşam akşam. Kafana gitti. Gel gel gel. Allah, kızım çıkaraydım vardı Allah. Kız niye kesiyor el fren çeker gibi? Tule. Kız ne oldu, deprem mi oldu? Ha, canını almasın cilvelenmeni saatim ya. Çok acıtıyor. Çok acıtıyor değil mi? Рост ғиш-ғиш мекардааст. Рост. Нурӣ, мо ғиш-ғиш кардан гирад. Зура. Намешавад. Намешавад, бисёр баланд аст. Ин хел намешавад. Ира бин, ба худо айбай, диван бисёр ғиш-ғиш кардиста. Оҳ, бача тафта кунам. Абу. Эй, ҳамиам диван шид. О қалимта додем, як дивани соз нахаридӣ. Ин хел намешавад. Ин хел намешавад. Оли ба як фикри зур дорам. То омадани ман бо ягон кор накунӣ. Худо бигирад, қариб меғалтидим. Ҳамон мешида боша. Куҷо шидем? Аҳа. Ин ҳоли моро бубинӣ. Ҳамин 100% мешавад ба фикр. Инам хел салидоруш мекунем, овозуш гум мешавад. Биниёш, аз ту тарзидан лозим будааст. Чӣ метарсӣ? Ман агар 5% илмма истифода барам, борои маҳтоб мебурорум та. Ин фикр ба сари ту омад ё ки ба сари ман? Тамом акун, Нурӣ, ҳама фикр фикри ту ай. Шефи хонаам туӣ. Сараш де. Парто матраса. Оҳ. Ку биё, Нурӣ. Кани бинем. Я бисанҷимуш. Ана, ба худо бинавин, ягон овоз надора, э. Аҷоиб шуд. Ана, ку ба дили пур. Биё ку. Ана омадам. Ҳавои кушода мисли кинотеатр аст, ҳамин хел не? Як замон пардаҳо кушода мешаванд, филм оғоз меёбад. Мо бошем онро тамошо мекунем. Ин кори осон аст? Чӣ хел? Ин хел дар хаёламон ҳозир филмеро тасаввур мекунем, баъд филми тасаввур кардаамонро ба якдигар мегӯем. Чӣ хел? Мешавад, кӯшиш мекунам. Чӣ шуд? Филм адо шуд. Акнун нақл мекунем. Аввал ту нақл кун. Анаҳа, аммо ту ҳамеша ҳамин хел мекунӣ. Ин дафъа фикри ман буд. Ту нақл кун. Нақл кун. Ҳаҷвӣ аст ё даҳшатангез? Охираш чӣ гуна аст? Аввалаш ҳаҷвӣ, баъд каме даҳшатнок буд, аммо охираш хурсандӣ аст. Ё худоё, ин чӣ хел филм будааст? Майлашу охири кино чӣ шуд? Ҳоло охирашро намедонам. Охирашро намедонамаш чист? Чунки ту хеста филм тамом шуд гуфтӣ, аз ман тамом нашуда буд, барои ҳамин намедонам. Находе, боз гунаҳгор шудем, а? Биё, нақл кун. Як духтар буд. Бисёр хушбахт ва пурқувват буд. Як саҳар аз хобаш хеста мефаҳмад, ки дар ҳаёташ дурӯғ бисёр будааст. Баъд хандаро фаромӯш мекунад. Чунон фаромӯш мекунад, ки баъзан вақт барои хандаашро нишон додан ин ишораро истифода мекунад. Вай вай. Як саҳар духтаре, ки хандиданро фаромӯш карда буд, دلو بهت دادم، با پای خودم به دامت افتادم، دیگه چی میخوای از جونه ی آدم؟ عشق تو این قهر و آشتیای یه ریزی به هم میزنی، هی مگه مریضی؟ با این همه باز چه عزیزی؟ بوسه وسط پیشونی، یه زخمی که تا همیشه میمونی، به جون خودت درد بی درمونی. عشق یه غم قشنگ پرطرفداری، حیف تو فقط که مردم آزاری، میای و میری چه بیکاری. آهای عالی جنابش، فرشته عذابش، حریف تو نمیشه این قلب بی صاحبش. منو دیوونه میخواد تو اینجوری خوشیش، ولی بازم دمت گرم چه زیبا میکشیش. خوشیش، ولی بازم دمت گرم چه زیبا میکشیش. Ана расидем. Хайр, ту ба ман ҳикояи филматро нақл накардӣ. Дар ҳақиқат онро шунидан мехоҳӣ? Бале. Зудтар нақл кун. Гӯё охир. Тамом, мегӯям. Ҳикояи ту духтаре хандиданро фаромӯш кард гуфта будӣ. Ана ҳикояи ман. Ҳикояи одаме аст, ки ба он духтар маҷбуран хандиданро ёд дод. Вай одам ӯро хандонда тавонист? Пеш аз он ки инро ба ту нақл кунам, ба ту бояд як чизи дигарро гӯям. Гӯй охир. Гул, туро вақте ки дар пойтахт дидам, бале, вай ман он вақт чӣ хел гӯям, ҷавоб деҳ. Лабай, падар. Ҷамол, сағрат акҷоӣ? Ҳа, напурс, падарҷон. Дешаб мошин бебензин шуд тамоми шаб. Дар кӯча будам, натавонистам омадам. Ба хайр аст? Чӣ шуд? Як хабари хуб дорум, як хабари бад. Ай комиссар кунам. Хубтараш нақл накунед, падар. Барои чӣ? Падар, каме машғулам, вақти инро надорам. Чӣ кор дорӣ? Чӣ кор кунам, падар? Вай, тамоми либосҳоям сиёҳ шуданд, балон иваз дорам. Роҳата сиёҳ куну бо механдӣ, а? Не, падар, чаро хандам? Хандидӣ, ман овозто шунидум. Ҳозирам хандидестай. Мара гӯш кун, аввал хабари хуша мегумта. Шири говомон омада, Ҷамол. Дуои қумри 100% мустаҷоб шудай. Говҳо боз шир медиҳанд? Чӣ? Бисёр хурсанд шудам. Очатам дар бармай. Худо мегӯяд қумрӣ розӣ боша. Хуб, хуб, тамом. Вақте омадам суҳбат мекунем, падар. Пули телефонатонро сарф накунед. Хабари бада гӯш ку, Ҷамол. Мо дина шаб дар осмон киштии кайҳониро дидем, киштии кайҳонӣ. Вай, вай, ман ҳам ӯро дидам, падар. Вақте омадам чӣ хел дидам, чиро дидам, нақл мекунам. Акнун хомӯш мекунам. Хайр, то боздид меоям. Ҷамолам ҳамура дидае. Оча! Одами кайҳонӣ ҳастай, аниқ ҳастай. Вай, падарам буд. Ҳеҷ гап не. Говҳо шир медоданд, бисёр хурсанд шудам. Ҳа, бале, ба худо ором шудам. Бисёр хурсанд шудам ман. Хайр, чизе мегуфтӣ? Ҳа. Вақте туро он бегоҳ дар пойтахт дидам, дар ман бисёр тағйиротҳо шуд. Масалан? Вай, лабай. Чӣ кор кардӣ, маҷнуни девона? Бензин ёфтӣ ё не? Ту аз куҷо медонӣ, ки бензин надоштам? Ана ин амалиётро мо бо Сидиқ якҷоя кардем. Хайр, чӣ кор кардӣ? Бо духтар гап задӣ? Амалиёт кардед, яъне бисёр хуб. Ту ҳозир хомӯш кун, хомӯш кун. Ниёзе бо ту баъд дар танҳоӣ гап мезанам. Ҳозир телефонро хомӯш мекунам. Хайр, безор кардед, безор шудам. Ҳама дар ин субҳ занг мезананд. Маро бисёр ёд кардаанд. Чӣ бало. Хайр, чизе мегуфтӣ? Чӣ мегуфтам? Ҳа, вай мегуфтам. Ё худоё, чӣ хел гӯям? Ту гӯй охир, магар гуфтанаш ҳамин қадар мушкил аст? Яъне мушкил аст. Масхараро бин. Боз занги телефон шуд, гул. Масхара. Ҷавоб деҳ. Ҳама ин саҳар маро ёд кардаанд. Лабай, Ҷалол. Алло, ака, кори маро ҳал кардӣ? Кадом корро? Анисаро охир. Онро тамом, ман онро ҳозир ҳал мекунам. Ту хомӯш кун, ман ба ту занг мезанам. Хомӯш кун. Тамом, ака, раҳмат, то бозӣ. Бахшиш, ҳама ба навбат занг мезананд, намемонанд гап зананд. Ба худо ки. Хайр, чӣ мегуфтӣ? Ҳа, гуфтам ки гул, шояд ки барои инро гуфтан дер кардам. Яъне бояд барвақт мегуфтам, аз рӯзи аввал. Ҷамол, барои чизе дер нашудааст. Лабай. Чӣ хеле, Ҷамол? Қумрия, ҳамин ту намерасидӣ. Чӣ хеле? Созӣ, зуд гап зан. Чо кардестай? Ба ту чӣ? Ҳеч ҳам хе гуфтум як пирсими созӣ. Болои аму киприке ки дидем як бор дига вомехӯрем, як гапу дорум. То бозид, хайр. Ин хел намешавад. Дар ин субҳи барвақт асабҳоямро хароб карданд. Туро хомӯш мекунам, ҳатман хомӯш мекунам. Ин чӣ хел хомӯш мешавад? Тамом, тамом. Бале. Бале. Гӯш дорам. Гӯш кун, ман бошам мегӯям. Гул, ман вай, ман туро. Акнун аз ман занг мезанад. Албатта. Апаам аст. Ҷавоб деҳ. Алло, лабай, апа. Э, духтар, ту дар куҷоӣ? Меоям. Телефонатро хомӯш кардӣ. Шаби дароз занг задам, дилам қариб кафад. Бибиам аз саҳар боз маро девона кардааст. Дар ин ҳавои гарм мисли девонаҳо туро меҷӯям. Апа, тамом, омадам, гуфтам ку дар пеши хона ҳастам, тамом. Хайр, то боздид. Тамом, ҳозир ман ҳам зуд меоям, то боздид. Уф. Майлаш. Туро гӯш дорам. Вақте ки дар пойтахт маро бори аввал дидӣ, иваз шудӣ. Бале. Гул, ман вақте туро дар пойтахт бори аввал дидам. Аёчаҷон. Кӣ бошад? Абу, бибиям. Зуд аз мошин фаро. Фароям? Хуб, ҳозир холаи султон мефароям. Ай. Гул. Ту дар куҷо будӣ, духтарам, а? То субҳ маро хоб набуд. Бибиҷон, ба тамошои ҷои таърихӣ рафтем, аммо мошин вайрон шуд, омада натавонистем, дар он ҷо будем. Куҷояш вайрон шуд? Вай, чархаш ногаҳ кафид, хола Султон. Бин, бин, инро боз бароям механдад. Ту рав. Тамом, хола Султон. Ту зуд ба хона рав. Тамом, тамом. Рав, гумшав. То боздид, Ҷамол. Хайр. Уф. Уф. Не, намешавад, намешавад. Ман ба ин духтар асло намегӯям. Шарм надошта то боздид Ҷамол мегӯяд. Шарм намедорӣ, а? Э, тамом, бибиҷон. Духтарам, ту бо апат дар хона намешинӣ, ҳамеша мегардӣ. Ин хел намешавад, на ба худ фоида меоред, на ба каси дигар. Бас аст, хеле дайдугӣ кардӣ. Тамом, бибиҷон, ҷанг накунед. Ҳам бароятон як хабари хуш дорам: говҳо дар ҳақиқат шир медиҳанд, инро медонед? Боз ба ман дурӯғ гуфта истодаӣ. Ай, қасам мехӯрам, гуфта истодам. Абу, чаро инро аз аввал ба ман нагуфтӣ? Худоё, худоҷонаме, говакам шир биде, шиде шир намона, говакам шир биде, бе шир намонаме, бе шир намонаме. Кани, мезанем? Я, мезанем, мезанем, духтарам, мезанем. Хуш омадӣ, Ҷамол. Хуш бошӣ, Қумрия. Бин, ира барои ту духтам. Э, Қумрия, ту маро оҷилан барои ҳамин биё гуфтӣ? Оли бикшо, бинӯш. Чӣ навиштаӣ, Қумрия? Ман туро ҳамчун ҷура дӯст медорам. Ту гапро то ахир гӯш накарда парида рафтӣ. Ҳа, ту мара ранги ҷура дӯст медорӣ, Ҷамол? Бале, Қумрия. Бин, туро асло ранҷонда намехоҳам, ту ҳам инро қабул кун, лутфан. Майлиш, гарчанде ки ту мара ранги ҷура дӯст медорӣ, ман бошам тура ранги шавҳарам дӯст медорам. Қумрия, акнун инро қабул кун, худатро барои ин ғамгин накун. Ҷамол, ҳама мегӯянд, дандони ман дард мекунад ку. Дандони ман дард намекунад, дарди ма ту ҳастӣ. Дар пешим бошӣ ҳам, ман тура ёд мекунам. Э, ман тура дӯст медорам, Ҷамол, лекин ту инро намефаҳмӣ. Фақат дар ёди ман туӣ, ба ғайри ту ҳеҷ каси дигарра ёд намекунам. Майлаш, Қумриҷон, ихтиёр дорӣ, ихтиёр дорӣ. Модом ки чунин мехоҳӣ, бигузор чунин бошад, бигузор. Ту бубин, инҳо ин ҷоро ҷои вохӯрияшон кардаанд. Аммо, Қумрия, инро бигир, гир инро. Дар дасти ман буданаш хатост. Тамом, акнун ман бояд равам, ба оғулхона меравам, шири говҳо баргаштааст. А, вай, дуои ман мустаҷоб шуд, шири говтон омад. Албатта, Қумрия, раҳмат.